Салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Умедвор ҳастам ки ҳаматон хубен, саломатен. Хушомадед ҳамакаса ба канали мо. Влоги имрӯзаи мо аямхе даруни хона бозӣ кардан кати Мансур сар мешавад. Мо дар соат 1:30 обедӣ, ҳаво гармай берун, офтоб омадагӣ, барои ҳамин берун набиромадем. Манамхе даруни хона да кати Мансур бозӣ кардастем, бозҷӯш кати. Инамхе дӯстони азиз, то охири влог бо мо бимонед, тамошо кунед ва фикру ақидотона нависен. Иҷа боша ҳози мо тамоми коромона гӯем қариб кишидем. Уборка кардем. Боз хамири питсара шуридем. Иншолло ки бо питса мепазем. Тамошо кунен. Як намуд рецепти гӯем нав ёфтам. Навая шумода мехом падилитса кунам, нишон диҳам. Барои ҳамин то охирша тамошо кунен. Анамиҷа Мансур бозҷӯш кати бозӣ кардестай. Ҳози анами ҳозира вақто бозҷӯша беҳад дӯст медорам. Мешина кати бозҷӯш бозӣ карда. Умуман мара хам наметиҳа. Мисол ма ягон кор дошта бошам, мерам корма мекунам. Мансур боша намхе мешина тамошо карда, бозҷӯш кати бозӣ карда. Инам хеле вақте ки майдатар буд, бозҷӯша умуман аҳамият намедод. Умуман нигоҳ намекард, бозӣ намекард. Ҳози боша мешина бозӣ мекуна. Вақте ки бозӣ карда тамом кард, бо мегира бозҷӯша маша ҷамъ мекуна, порядка мекуна, мемона. Анам хел Мансур чекима вай шидай. Чӣ мегӯям, калонак шидай, баақлак шидай. Хеле. Ҳози гӯем характераш ҳамаш нағз, мисол инҷиқӣ намекуна, иштиёшам соз. Гӯем ҳамаи чиза мехӯрад, ҳамаи чиза не, ҳамаи чизое ки дилш хост авая мехӯрад. Каша ҳамаи чизоя мехӯрад. Фақат як проблема дорад ки гапзаниш камтар суст шидагиай. Яъне Мансур вақте ки 1 сола шид, аллакай ҳама гапа қариб ки мегуфт. Дада мегуфт, биби мегуфт, бобо ҳамаи чӣ мегуфт. Ҳози боша баъди ами каре омадан мон камтар гапзаниш суст шидагиай. Ака тамоман гап намезанад неё, гап мезанад, фақат кам гап мезанад, яъне мисли пештара не. Барои ҳамин ман ҳамида баъзе вақт дилам халотил мешид, зиқ мешидам. Ҳози боша фаҳмидам ки ягон чиз страшне набудай. Ба фикри ман мисол кӯдаки аввал гап занад, баъд ки оста гапзаниш монад, и ай муҳит зависида, яъне ай муҳит вобастагӣ дорад. Вақте ки Мансур Тоҷикистода буд, хушрӯ гап мезад, барое ки уҷада одам бисёр буд. Мегирифтан ҳама ба гап мегирифтан, шояд бисёр берун мебировардан. Хулас муҳити тоҷикӣ буду, қатиш бисёр тоҷикӣ гап мезаданд. Ҳози боша иҷа ману дадаш фақат. Мисол ману дадаш қатиш гап мезанем, ба фикри ман и ками кадестайша. Неки иншолло ки боз қатиш ман машқ кадестам, ҳар намуд мултикои тоҷикӣ мондестамша, боз афсонаҳои тоҷикӣ мемонамша. Иншолло ки қатиш машқ кадестам, ягон чиз страшне нестай. Камтари дигар иншолло гапзания хушрӯ ёд мегира. Барои ҳамин дӯстони азиз, ҳози якум дараҷа проблемаи хонаи мо гӯем нами проблемае ки Мансур гапзаниш кам шудагиай. Неки ма боварӣ дорам ки иншолло ёд мегира, барое ки ма барои гапзания ёд гирифтан ҳама кора барош кардестам. Мултикои тоҷикӣ мемонам, афсонаҳо мехонам, неки мултикои тоҷикӣ оқа нағз намебинад, тамошо намекунад. Неки всё равно кӯшиш мекунам ки тамошо кунад. Боз мо якчанд мутахассисам савол-ҷавоб кардем, пурсидем ки аз кадом сабаб гапзании кӯдак суст шидагиай, ва ё гуфтанд ки ягон чизи безеб нестай, аз сабабе ки шумо муҳит алиш кардед, яъне дар дигар муҳит калон шиду, ба дигар муҳит риска омад, ай ҳамин сабаб кам шидагиай. Неки бисёртар ки қатиш машқ кунед, соз меша. Барои ҳамин ҳози боз ман садикам надодестамша, барое ки ҳози садик агар равад, ба фикри ман фақат забони корейския ёд мегирад. Ман мегӯям ки аввал камтар базаи забони тоҷикиша мустаҳкамтар кунем, яъне забони тоҷикия камтарак ёд гирад, фаҳмад забони тоҷикия. Баъд ки ба садик баремша, баъд мумкин ки мисол дузабона ёд гирад. Садик равад корейский, а хона биёяд тоҷикӣ. Ин хел кати мумкин мо тавонем ки дузабона баробар ётемша. Хай намедонам чӣ меша. Иншолло ки ҳози бисёр кӯшиш кардестем, ҳардумон ману дадаш. Барои ҳамин ба фикри ман ки кӯдакҳои хеле дузабона бисёранд. Мисол дигар давлада хеле калон мешан, садик меран, хона мебиёянд, то забони модаришон кати гап мезананд, аз садик мактабда
ҳамун забоне ки дар кадом давлате зиндагӣ мекунанд. Барои ҳамин мансурам хай хоҳем нахоҳем дузабона мешавад. Мисол ҳам забони корейскӣ ёд мегирад, ҳам забони тоҷикӣ. Барои ҳамин ман мехоҳам ки ҳамин кӯдакиш як коре кунем ки дузабона баробар ётем ша. خلاص أنا میخواد دوستانی عزیز کسی که در همین وضعیت غلطیدگی باشه حتما کامنتاری در مورد نویسین و گوین که شما کدام راه‌ها را سنجیدگی بدین و دوامی ولوگمان پیتزا پزی میشد با ما باشد. انا اینجا باشه دوستانی عزیز خمیروی پیتزا. انا این سیتش خمیر پیتزایه. انا چورتای دیگهش باشه وش نان. باید نان میکنیم. خیلی برای начинкаи питзамона тайёр кардан мо дар кура як дона пиёз, нимта болгарӣ, нимтаи дига помидор, боз як чортаи дига шампиньон, яхе дига гӯшти морғ. Ман рости як хел вақт мешавад ки бисёр мекунам, як хел вақт мешавад ки кам мекунам. ҳамин сабаб рецепти аниқ гӯем надорам, барое ки ҳар ду ҳар хел мекунам. ҳозир боша 3 дона майдак мекунам, духовка майдакай хамируша боша тайёр карда мондагиам то начинка тайёр шидана боз хай камтар дига меиставӣ дам хӯрда хушрӯтар мешавад. Инам хеле дӯстони азиз ҳамаша ба ҳамин тарзи чоркунҷа реза мекунем, майда майда хушрӯ реза мекунем. хамир дошта боша ман камтар шир, роҳан, орд, намак, об инам қадар чиз ки хамир шӯрдагиам дар рӯжабад аввал мекардам ба разрыхлитель уқа хушрӯ намеомад, таби дилум гӯем намеомад. Дар ҳозиро боша фақат нами рецепт кати мекунам беҳад хушрӯ мебиёя. барои ҳамин шумо дам тавсия метиҳам ки ба ҳамин рецепт кунед. инҷа боша шампиньонам ба тарзи чоркунҷа реза мекунем. аввал ҷоҳои нодаркориша мегирем, баъд намхе хушрӯ карда чоркунҷа реза мекунем. гӯем ягон рецепти қӣн нестай, обични ранги дигар питзаҳой просто начинкаша жарид мекунем. ман аввало намекардам жарид, ҳозир боша фақат нами чӣ намуд гӯшт, чӣ намуд чизе ки ёвам мегирам жарид мекунам, питза тайёр мекунам. ҳамаш ба маза мебиёяд. инам хеле хай дӯстони азиз тамошо кунем видеора. инҷа боша гӯшти мурғам ба ҳамин тарзи чоркунҷа реза мекунем. гӯшти мурғ нағзишами ки тезтарак мепаза, гову дигар чизо боша камтар дертарак мепаза.
дӯстони азиз, пиццаи мо ина тайёр шуд, ҳозир бошад. Сиранам хе болошта пошида. Боз тақрибан 1-2 минути дигар дар духовка мемонем, ки сир хушрӯ боз об шавад. Ма сира мисол вақте ки камтарак гӯем қариби тайёр шудан шавад, анаму вақта баъд мечӯшам болошта, барое ки вай мешавад, хеле безеб мешавад. Барвақттар агар ки чӣ кунӣ, безеб мешавад. Ана пиццаи моам тайёр шуд. Намхе мулоима ки хушрӯ омадагай. Ҳозир боша ахе ба тарзи чоркунҷа мебурам шама, барое ки чӣ хеле гуфта будам, листи духовка ма майдакай, барои ин намхе чоркунҷа мебурему. Тамом. Анаиҷада боша бо камтарак галописи дохтам барои ужина, нами 3 дона галописи. Мансурам ай хоб хест, ака боз мерем берун да камтар бозӣ мекунем. Салқиниам хест берун на соат 5-5:30 бега шуд. Анам хе дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед. Ина акай шефа дар Мерседесшон шинондем, берун бировардистем шуна. Ҷанг қашида буд, мошинша берун набировардем, ҳозир бировардам, ҳамқа хурсандай, намхе бозӣ кардестай. Намедона чӣ кор кунаша. Баъзе вақт мешинаем мошини даво, баъд пулта мегирам. Гиря мекунад ки пулта мадате ма худам ҳай кунам гуфта. Ҳозир боша ҳарчи гиря накардестай. Мо дар соат 5:30 бега, неки олем офтоб астай. Инам хеле шефа мебарем камтар нем плашаткаи пешмон бозӣ мекунему, баъд боз хона. ҳаминҷа дӯстони азиз, навори мо ба анҷом мерасад. Умедвор ҳастам видеои мо ба шумо писанд омад ва агар ки писанд омада бошад, метавонед ба канал обуна шавед ва ҳатман бо зангула барои он аст ки вақте ки мо видеои нав партофтем, ҳатман ба шумо смсаш меравад. ва барои ҳамин бо зангула шавед. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед ва худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Мунтазири видеои нави мо бошед.